салом алейкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали мо. барои дастгирӣ кардани канал подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. ирӯза қурби асъора бародари азиз, дар ҳама банкҳо мо пешкаш мекунем. кадом банки баланда якум мемонем. кадом бародарое ки дар Федератсияи Россия ҳастанд мехоҳанд ки документошонро проверка кунанд ки депортатсия шидагӣ ҳастанд ё нестанд, ё ки запрет доранд, патентошон аннулируй шидагӣ ҳаст ё нест, ё ки оригинал ҳаст ё нест. ҳамин номери WhatsApp да муроҷиат кунем, проверка карда ҷавобшаш шумода пешкаш мекунам бародари азиз. имрӯза қурби асъор аз ҳамада баланд дар банки Фазо Эспорт бародари азиз ки 1000 рубли русӣ баробар ба 129 сомон бародари азиз. ва банки дигаре ки аз ҳама баланд буд, ин банки Тамвил мебошад бародари азиз ки 1000 рубли русӣ баробар ба 127 сомон ва дар дигар банкҳо боша 1000 рубл ба 124 сомон бародари азиз баробарай. мо чӣ чизе ки пешниҳод мекунем қурби асъора ай банкҳо гирифта пешкаш мекунем ва барои дастгирӣ кардани мо подписатсия ва лайка фаромӯш накунед.